ассалому алейкум дӯстони азиз, созе нағзаин саломати хубай духтарако. имрӯз ман шумода як нуқтаи савдоро тавсия метиҳам. ҳами қадар паплинои фасони туркӣ доранд, качествоашон да гап нест, марҳамат бад нархошон хубай. Ман рақамашонам мемонам, ки доставка надоранд. Рақамашонам мемонам барои маълумоти бештар, мисол барои суроға ёки оптум гирифтани бошед, марҳамат метавонед нависеншона. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 8 дарвоза, дасти рост нулевой қатор, дасти ростена нулевой қатор. Марҳамат рақамашон ҳаст, биёин бо бинен. Анаи паплинакои хушрӯра диден духтарако, турецки тоза. Ино 200 сомона як либосаш. Мана кадомеша мегирен бенигин 200 сомон як либосаш. То ана мира. Мана бинен. Ина ҳама моделои фасон аҷоибот хушрӯбай кадираи ҷада чанд моделои брендои нағз. Баъд ҳаминора сангдорош ҳастай. Сангдорош 280 сомон. Сангошон сваровскиёи тозаяй. Мана гала бинен чӣ хушрӯ. Ана ба духтарако нигоҳ кунед. И тарафаш бошад ҳамаш инаи лав домани, анаи модело ҳамаш 150 сомона як либосаш. Марҳамат тоза турецки. Касе дар корай беҳад хушрӯ ази лавдоманӣ бо расветка доштай. Расветкаи хушрӯ доштай. Марҳамат метавонед бо нависеншона бошмода мефаҳмонанд. Баъд ҳоҷиёнаҳои фасони бад доранд. Духтаракое ки гарошик представлен нигоҳ кунед. Гарошикои хушрӯ доранд. Чанд фасон аиҷада ози ваёшам нишон метам. Инам тараф ҳамаш як либосаш 150 сомонай. Мана бинен чихе фасонак ози айпеш ина бисёриё тигру нем хеле цветора нағз мебинанд. Мана диден чихе фасон ваёи принтои тигр беҳад бисёр дорам. Пусти мор, зебра, тигр ҳамаи модело ҳастай. Ҳамаш туркӣ духтаро як либосаш 150 сомон. Баъд ана гилмайдора бинен чӣ қа гилмайдои хушрӯ вардагиян. Ҳамаша 150 сомонӣ кардагиян. Ин нарх ягонҷода нест. Барои ҳавай тамошобино ина рақамошон метонанд ки биёен. Ина бо ишам тиграй диден. Мана ин пакетдам тиграй рулони навай. Биёед мекушоян гирен. Ина гилмайдои хушрӯ. Ҳамаи ҳамино як либосаш 150 сомон духтаро. Беҳтарин нарх. Марҳамат биёен бо тамошо кунен. Ана баъд ҳоҷиёнаҳои фасон. Мана ира бинен духтаро. Ё ҳамаш қимат бидан ҳозир боша акция кардагиян. Инорам 150 сомон як либосша кардагиян. Биёед аз иноям метонен ки харидорӣ кунен. Мана бинен гул чихе бисёрай. Интихоби гул дар ҳақиқат ҳам хеле зиёдай. Фасонай мана гулошон ана баданаи рулонора диден. Иҷа ҳозир ҳамаша кушодагӣ нестанд духтаро. Бо биёен шумо мана намино ҳамаш рулонои анами паплинои тоза Туркияй. Духтаро медонед иҷода ҳам барборико ҳастай 5 метро. ҳам 5 метраш 150 сом мешава. ҳам барпаҳмош 3 метраш либос мешава. ҳаваям ами 150 сомонай. ира бинен чихе хушрӯ. Инаи гулаш бо фасони бад. Мана барои модаро бисёр мегиранд. биёен духтарако ина гулои евростилам доранд. биёен ба ҳазур метонед аз анами паплинакои туркӣ харидорӣ карда айпеш ки тобистонай пушен. Мана нигоҳ кунен. Ина мино ҳамаш паплинанд. Ина бинен инаи гулаш хушрӯа. гули евростил аҷоибот бо дар ҳақиқат ҳам паплинои туркӣ дигаранд. гулошон ба хичунай. Нигоҳ кунен тигр чанд моделай. ишам тиграй. Мана инам тиграй. Мана бинен бо зеброҳо ҳастай. ҳамино ҳамаш паплинои туркӣ духтаро. марҳамат як бор дигар такрор мекунам. ира диден гарошик. бозори Корвон аиҷа тарафи Тиллобозор 8 дарвоза нулевой қатор. Дасти рост нулевой қатор. рақамашон ҳаст дар экран. бо катихчонам суҳбат шавед. ба духтарако инчунин иҷада безрукавко доранд. аз ҷа ман авор доштам жимпирои хушрӯ доштан дар хотир дошта бошед. акция кардагӣ буданд. ина ҳозир бо безрукавка овардиян. ҳам оптум доранд ҳам дона. чанд сма? 250 сомон донаяй. касе оптум мегира бо арзон меша. безрукавка бисёр овардагиян. мана нигоҳ кунен моделои хушрӯ. мана инаям безрукавка бдаи дарозо чандан? инаи безрукавкаи дарозам ҳастай 250 сомон. оптумда бо арзон мешава. жимпир безрукавка ҳамаи чӣ доранд. марҳамат барои модаро бо метавонен ки омада бинен. ира бинен хушрӯ то 5 XL размер бидай.
мана биёин жимпиракошунам ҳастай. Ина кожинкои оригинал ам дорана. Кожинкотон чанд буд? Ира нигоҳ кунед 500 сомонӣ кардаган. Ино вайшан. Унам 800 сомонҳошан. Як нимазораш неву 800 сомашай. Мана бинен ҳозир 500 сомон кардаган. Чанд та расветка дора. Мана биёин бохтон айпеш борошуна тамошо кунен. Боварӣ дорум маъқултон мешава. Инами 1200 сомонай ҳамаи ҷода. Шумо да чанда? Ино да 800 сомонан тоза турецки. Ина духтаро. То 58-60 размер ҳастай. Ҳам симдорш ҳастай, ҳам бесимуш Туркия. Тоза турецки. Хулас духтаракои хушрӯ. Биёен ҳатман паплин мегирен. Жимпир ё безрукавка мегирен. Ҳатман анами нуқтаи савдо биёен. хато намекунен, барои ки нархҳои беҳтарин ҳозир пешниҳод кардагиянд. Мана бо ҳамин видеои имрӯза ҷамъбаст мешавад. Хайр, саломат бошед.